салом духтарои аҳли гурӯҳ. Духтаро ҳозир атлас нусха пора мекунем. Атлас пора мекунем. Атласи балхӣ. ҳам хеле пораш мекунем ки духтаро гил ба гил биғалта. Як атлас мон бари худаш 37 сантиметре. Агар дутара яҷо кунем 74 меғалта. мо ҳамира гил ба гил туғри мекунем ки гилош туғри ғалта, бу рангошам туғри ғалта. барои ҳамин мо байнда намегирему. айда тарафро дарздор мекунем. аввал қада мегирему. қади диюмша боша. гилоша ки туғри кардем духтаро ай мобайн ду тақсим мекунем, дар ду тарафш мечаспонем. барои ки як сери яташ сери рангаш баландае, гилош сери хе пастакай. барои ки ай барш тақсим карда дар ду тараф ҷо мекунемша. ана духтаро ай як тарафш 100 чанд гирифти қада 120 ҷудо кардем. дуюм тарафша гил ба гил ёфтем ки гил ба гил туғри бояд боша. нигоҳ кунед. ҳамаша мемонем. ана ки и тарафа ҳозир ай мобайн хе ду тақсим мекунем. ай мобайн анами гил. ана и параша диден гилш ай тараф у тарафда туғри меғалта, пешак полни гил ба гил мешава. духтарои аҳли гурӯҳ, ина 4 тақсим, аввал ду тақсим кардем. ина нигоҳ кунед. и ду тақсим падхадияши гилош қати ёфтем. ана ки пуштакша гирифтем. ҳозир бо ба ирам равиши худаш қати гилора меёвем. вақте ки мо пешака тайёр ҳамаи дарзора мечаспонем, гуфтам ман дарз барои гил дар мобайн биёя. тақсим дуюмша ду тақсим мекунем, ай ду параш мечаспонем. даҳани киртара ки тайёр ки кунем, ана хе духтаро даҳани киртара тайёр мекунем, бо ай барош зёти мекунем ва бо эзорда мера. барои ки ҷа 8 метр буд. барои ки камакак поракуниш қинтарак мешава. 8 метрда қинтара пора кардан гил ба гил. ина духтаро нигоҳ кунед. вақте ки мо 4 тақсим кардем, мешава ки гилаш камтар туғри нағалта. барои инаи гилаш сери пастай, манаи гилаш сери баланд. анаи бояд ба и туғри ғалта, и тараф ба и тараф. барои ка мо ира айбайн вақте ки ду тақсим кардем, милк ба милк мебиёд туғри. анаи пуштакшда боша духтаро. вақте ки мо ира пора кардем, инаи часта, и часта милкш ба милк мондем, мода чино туғри ғалтид. мана нигоҳ кунед. и сери мон баланда, и пастарак де туғри намеғалта. барои ҳамин қа мо хе фикр кардем ки байна мебирему ишам, иш боша милк ба милк намедузему. и тарафа аверлок зада, як тарафаш милкдор, як тарафаш аверлокдор. мана хе ба туғри меғалта. гилоша бинен. мана вақте ки пора мекунен духтаро 100 бор тотен ҳар тараф як бор ихемонен. барои ки гилаш бояд туғри ғалта. барои чи гил туғри ғалта вақте ки мо бари киртара мебирем ку хел ё трапеция ё ростак, анаи гилам бояд ба гили у тарафа туғри ғалта. баъд кирта хушу мебиёя. ки духтаро гӯш кунед. ина ҳама тақсим кардим. инаҳа и основной пешакшай. ина ҳаму як 4 ҳамагӣ 4та амтари 4та яхела мо биридем. мешид ки просто як дарз да мобайн кунем. хароси габи арӯс дарз ай мобайн нахост. барои ки дарзои боқимондаи не материале ки да барш бояд мекардем, ҳамура мо ду тақсим мекардем. ина хе гил ба гил омад. камтар поёнш каш ки ҷа туғри бигира гилош. ана хе нигоҳ ки гил ба гил бояд туғри куна. духтуш анам хеле мебиёяд. ина роси гап келинмон медуза. пораша яҷоя кардем. ку айсу туғри ғалта десте. анам хе бояд туғри ғалта. ҷа хатаи кажда мебироя. инам хе бинед ҳамаш яхел шид. дидена? вақте ки пора мекунен духтаро, вал 10 бор чен кунен, дарам набирен. фикр кунен якҷо остин, якҷо мисол эзор чӣ хе бировардан дар кор, баъд ҳамвора қач кунен. ҳатман мел қати кор кунен, мел қати кашен. духтаро ана нигоҳ кунен. ай боқӣ мондааш мо ҳозир остина пора мекунем. ана дурозии остин. мана хеле ҳозир ай бараш бо дуюмша меёвем. хай дар сари остин мешава ки поёни остинда гилош камтар фарқият мекуна. қа маълуме несте. ҷо алишакона и боло да серия, ижда сери паст, ужда наоборот сери паст да иҷа омаду, сери баланд дар поён. барои ки эзор да намебироя. баъд нигоҳ кунед. айлави почам ҳам қазиётӣ кард. мо 4та ҳам хеле дорем духтаро. ина ҳар тарафе ки мо пора кардем зиётӣ кард. 3та ина ай поёни и мемондагӣ 4та. анами 4та боқимондааш чанд қай монд эзор. ай ҳаму боқимонда дар бараш аввал дабавид мекунем намиёра эзорда. манами хел
кушод мекунем иҷараву поёношда мечаспонем ябур бимода бараш аю парашам яча такмон манаш болора кушод кардем акиҷаша акиҷо кушод мекунем иҷаша вақте ки остина вая пора мекунем ку қада вақте ки тай каша мезанем барша мезанем ана ҳамҷара да анами мечаспонем иҷа какрас кушод меша болои часпондамша туғри мекунем рости гап ай 8 метр атласи барборики 35 сантиметр фақат кушодиш духтаро анами хел эзорш камтар пайвандӣ мебиёя бо диққат гӯш кунен мефаҳмен баъд духтаро чанд бор чен кунем баъд бибирем духтарои аҳли гурӯҳ ҳозир бо пораи вилура нишон метиҳем хеле нигоҳ кунем бари худаш туғри буд ки мо як бара кирта як бари ҳамира кирта мекардем бари хича мегирифтем мешид 100%. Не як проблема дошт духтаро нигоҳ кунем як бари кирта чанқаш нигина надора дидена ба дараҷаашам хику вай брак бигема мешава амра тоқшара мезадан чо мекард инаи парара нигоҳ кунем хушрӯ дора ҳама тарафаш барои қа мо чи хеози ира пора кардем мо инами айди тараф милкора мондем амихело ай мо байн манами қа кушоди қадша гирифтем инами кушодия ки кирташ басаша 65 сантиметр бировардем и тарафа анака и тарафаш духтаро остин мебирорему ина остина ҷои нигинадор и эзорш ози бо и тараф даже зиёдӣ мекуна мақсади гап ки мо материала ай мобайн ду тақсим кардем и пара як тарафи милкаш и тараф як параи милкаш 3 метра ай байн анамхе тақсим кардем кушоди қада гирифтем и тарафш камтар зиёдтара и тарафш камтар бориктар анаки духтаро нигоҳ кунед ай бар ки гирифтем ҳатман нами ай дарозиш нам ду тақсими када гира ина ҳозир дрози на қадша мегирему зиёдша мебирем ай поён бони қайга зиёдтӣ кард инаи зиёдтиёра мебирорем ай боқӣ мондаш чи хеле ки гуфтум эзор и остин зиёдтиш хушрӯ мекуна киртаи прямой гил ба гил ҳама ҷоша нигинадор пора кардем ина духтаракҳои аҳли гурӯҳ ай бареш ки мондагӣ буд нигоҳ кунед чӣ қаш бенигинай мо барша хушрӯ нигиндор гирифтем не ки духтаро ба нигиншам хела мондагӣ на диққада кунем агар диққада кунем хушрӯвак мебироя зиёдтӣ мекунавай даже ана боқӣ мондааш ки и тараф мерава инам хела ха ирам як хел ҷош ба нигин мебиёя не ки сари почош ҳамаш нигиндор мебиёя ҳозир мо дарози остинша мегирем боқӣ мондаша мебирорем как надо эзори хуш мебироя болои дор камтар ида ҳатман духтарои хели материалотонда ҳатман ягон як ваҷабша ё 30 сантиметри болоша шумо бояд болои бимонем ки киртатона тов натия вақти пӯшиданда дагиртон тов нахра кирта